муассисаи томактабии рақами 64 пойтахт ҷашни Меҳргонро таҷлил намуданд. Дар чорабинӣ дӯстурайкон бо завқу шавқи зиёд хушҳолӣ намуда ҳунарашонро ба ҳозирӣ нишон медоданд. ин чорабинӣ аз қироати шеър, саломнома ва рақс иборат буд. Сараввал хурдсолон ба қироати шеър чорабиниро оғоз намуданд. Инчунин аз ҷониби кӯдакон саломнома дар бораи ҷашни Меҳргон пешкаш гардид. Дар чорабинии мазкур гуфта шуд ки иди Меҳргон яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми Ориё наҷот буда, ҳамасола ин иди пуршукӯҳ ҷашн гирифта мешавад. Ёдовар мешавем ки дар фасли тирамоҳ кишоварзон ба ҷамъоварии ҳосили хеш машғул мешаванд ва ба фасли сармо омодагӣ мегиранд. дар кӯдакистони мо имрӯз хушҳолӣ барпо намудааст. хушҳолии мо бахшида ба рӯзи ба иди Меҳргон ва тирамои зарин мебошад. вазифаи асосии мураббияҳо аз он иборат аст ки мо ҳамеша ва ҳамарӯза ҳаракат менамоем ки ба кӯдакони худ машғулиятҳои рангин омӯзонем ва мақсади асосӣ тарбия намудани насли наврас дар рӯйҳаи хиштаншиносӣ ва тандурустӣ, донистани ҷашну идҳои миллӣ дар ҷумҳурии мо мебошад. чун як қисмати чорабинӣ аз барномаи фарҳангӣ иборат буд, кӯдакон бо хушҳолии зиёд зери суруду мусиқӣ бо иҷрои рақсҳои гуногун таъби ҳозиринро болида рух гардониданд. мавриди зикр аст ки иди Меҳргон дар қатори идҳои наврӯзу сада ҷашн гирифта шуда, он аз файзу баракати ҳосили ғундоштаи деҳқон мужда медиҳад. бояд қайд кард ки дар кӯдакистони мазкур шароити мусоид барои тарбиятгирандагон фароҳам оварда шуда, мураббияҳо мекӯшанд то ба хурдсолон машғулиятҳои гуногунро гузашта онҳоро аз ҷашну идҳои миллии тоҷик огоҳ намоянд. хотиррасон менамоем ки бахшҳои пешниҳод намудаи дӯстурайкон дар бораи фасли хазонрези сол тирамоҳ ва Меҳргон иборат буд. Меҳргон на танҳо ҷашни фаровонии дастранҷи кишоварзон ба шумор меравад, балки рамзи унсурҳои неки маънавию фарҳангӣ низ ба ҳисоб меравад. баргузории чунин тадбирҳо хотири кӯдаконро шод гардонида, тафаккури онҳоро боз ҳам ташаккул медиҳад.